фавран мошини боркаши калон Mercedes Actros фурӯшӣ. мошини нав аз Европа омадааст, дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Actros 1846 мебошад, солаш 2011, нархаш 440 000 сомонӣ. маълумоти бештар тариқи телефон 029 06 00 03 метавонед гиред. агар шумо реклама дошта бошед, мошин, хона ё ки техникаи фурӯшӣ, метавонед ба имо ватсайби мо ки дар болои экран 885 78 90 бошад муроҷиат кунед. дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайки худро дариғ надоред, поделиться кунед. дӯстон, якҷаҳон ташаккур барои диққататон. дӯстон, ҳамарӯза дар канали мо хона, мошин ва техникаи фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед. фавран трактори МТЗ-80 фурӯшӣ. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, собиқи колхозобод қарор дорад. техника ҳолати техникиш олиҷаноб аст. қатъи плугаш фурӯхта мешавад. нархаш 80 000 сомонӣ. телефони соҳибаш 900 03 21 30 мебошад. номаш Номон. агар шумо дӯстон реклама дошта бошед, хонаи фурӯши мошин ё ки техника, имо ватсапи мо дар болои экран барои реклама 885 78 90 мебошад, метавонед муроҷиат кунед. дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайки худро дариғ надоред. ҳамарӯза дар канали мо хонаи фурӯши мошин ва техникаи фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед. дӯстон, барои диққататон якҷаҳон ташаккур.